салом дӯстон, пул ё таърихи бою бой. Чунин интихоб айни ҳол дар назди дифоъгари дастаи Челси Антонио Рудигер аст. Ҳимоятгари 29 сола бояд ҳарчи зудтар ба қарори ниҳоӣ ояд. Мо дар бораи дастаи ояндаи ӯ ҳарф зада истодаем. Ӯ метавонад ба яке аз беҳтарин дастаҳои дунё гузарад. Хабарҳои охирини трансферӣ дар канали мо аст. Подписатсия накарда бошед, фавран онро ислоҳ намоед, чунки фақат дар мо қариб ҳар рӯз видео мебарояд. Дӯстон, футболи аврупоӣ давом дорад. Моро дар ин рӯзҳои истироҳатӣ тоб рақобатҳои интизор аст. Арсенал дар майдони худ Манчестер Юнайтедро пешвоз мегирад. Ҳар дуи дастаро лозим аст хол ба даст оранд, то дар ҷадвали холҳо барои топчо рақобати худро давом диҳанд. Дар бозии дигари Англия моро дербии Мерсайдӣ интизор аст. Эвертон дар Энфилд бо Ливерпул во мехӯрад. Дастаи Юрген Клоп барои қаҳрамонӣ мубориза мебарад, а дастаи Лемпард бошад барои истодан дар Премер-лигаи Англия. Ва ғайр аз ин, Бундеслига моро бо рақобати шадид шод мегардонад. Бавария дар Альянс Арена Боруссия Дортмундро пешвоз мегирад. Тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Масъалаи матраҳи инҷост ки Рудигер то ҳол шартномаашро бо дастаи Челси тамдид накардааст ва муҳлати қарордодаш бо лондониҳо тобистони соли ҷорӣ ба анҷом мерасад. Ӯ бе ягон шакку тардид футболбози ҳайати асосии дастаи Челси ва яке аз дифоъгарони беҳтарин дар сатҳи Аврупо ба ҳисоб меравад. Лондониҳо зид нестанд то футболбози 29 сола дар сафи онҳо монад, вале мушкилӣ дар иштиҳои баланди ӯст. Антонио аз Челси маблағи зиёд талаб дорад. Ӯ мехоҳад баробар ва ё хеле наздик ба Лукаку ва дигарон ки маоши аз ҳама баланд дар Челси доранд музди меҳнат гирад. Челси дар навбати худ то ҳол ба ин хостаҳои Рудигер ҷавоб нагардонидааст. Аз ин лиҳоз топҳои дигари аврупоӣ ба шикори дифоъгари олмонӣ баромаданд. Айни ҳол исми се даста гуфта мешавад ки метавонанд қудрати хӯрондану пӯшонидани Рудигерро дошта бошанд. Инҳо ПСЖ, Реал Мадрид ва Ювентус ҳастанд. Париж Сен-Жермен ба ҳимоятгари 29 сола нисбат ба дастаҳои дигар маоши хеле баланд ваъда мекунад ва мехоҳад бо ин роҳ диққати Антониоро ҷалб созад. Онҳо пул доранд ва ба худ чунин ваъдаҳоро дода иҷозат медиҳанд. Реал Мадрид бошад аз байни се дастаи номбурда маоши аз ҳама камро ба ҳимоятгари олмонӣ пешниҳод мекунад ва бештар такя ба таърихи худ дорад. Ювентус бошад аз куҷое шунидааст ки Антонио Рудигер ҳавасманд аст то дар сафи бианконериҳо бозӣ кунад. Аз ин рӯ дастаи шаҳри Турин ҳам ба шикори ҳимоятгари олмонӣ баромада нест ва аммо чунон менамояд ки ба Рудигер варианти дар Реал Мадрид бозӣ карданаш писанд аст. Ӯ бовар дорад ки метавонад дар сафи Мадридиё яке аз дифоъгарони ҳайати асосӣ шавад. Таҷрибаи бозии хуби Алаба дар сафи Мадридиё Антонио Рудигерро бовар барон кунандааст ки дифоъгарон дар Мадрид мавқеи хубро пайдо карда метавонанд. Реал дар навбати худ зидди ҷалби Рудигер нест. Лек дифоъгари олмонӣ бояд иштиҳои молиявии худро пасттар кунад. Он пуле ки Рудигер аз Челси талаб дорад, Реал ҳамон қадар аниқ дода наметавонад. Инҷо акнун аз Рудигер вобаста хоҳад буд пул ё таърихи бою ғанӣ ва хазинаи пур аз ҷомҳо. Дастаи Арсенал дар ҷустуҷӯи ҳамлагари нав мебошад. Лондониҳо тобистони соли ҷорӣ ҳатман дар ин мавқеъ бояд бозингари сатҳи хубро ба сафи худ ҷалб намоянд. Артета хуб дарк мекунад ки агар Арсенал ба Лигаи Чемпионон рохат нагирад, ҷалб намудани ҳамлагарони топ барои даста хеле мушкил мешавад. Айни ҳол исми як нафар аз дигарон намоёнтар аст. Ин ҳуҷумкунандаи бразилии дастаи Манчестер Сити Габриэл Жезус мебошад. Маълум мешавад ки Арсенал Габриэлҳоро хеле дӯст медоштааст. Бо омадани Жезус дар сафи тӯбчиён се Габриэл мешавад. Магалиас, Мартинели ва Жезус. Ва аммо то ин кор вақт хеле зиёд мондааст. Вақт як тараф монад, кор хеле зиёд мондааст. Барои ҷалб кардани Жезус як рӯзу ду рӯз не, балки моҳҳо лозиманд. Тибқи маълумоту директори варзишии дастаи Арсенал Эду аллакай давоми чанд моҳ бо Жезус гуфтушунид дорад. Ҳамин тобистон Жезус бояд сафи лондониҳоро пур кунад. Шартномаи ҳамлагари бразилӣ бо дастаи Манчестер Сити баъд аз як сол ба анҷом мерасад. Ин ҳолат метавонад ба нафи Арсенал бошад, яъне футболбози чунин сатҳ бо маблағи 25-30 миллион ва шояд андаке аз ин қиматтар ба Арсенал ояд. Ҳамин тобистон Манчестер Сити бо эҳтимоли зиёд Холландро ба Англия меорад. Ин мавқеи футболбози бразилиро боз тангтар мекунад. Ӯ барои дарёфти вақти бештари бозӣ метавонад лондониҳоро интихоб кунад. Як вариант
варианти дигар барои Арсенал ҳамлагари дастаи Эвертон Доминик Калверт-Луин аст. Ҳардуи ҳуҷумкунандаҳо дар мавсими ҷорӣ танҳо 3 голи доранд, аммо Доминик 2 голро аз пеналти задааст. Маркус Решфорд ба ҳар ҳол бояд аз Юнайтед равад. ҳамлагари 24-сола вақтҳои охир беаланга дар чашмонаш бозӣ мекунад. ӯ дар сафи девҳои сур худро хуб эҳсос намекунад. соҳибназарони футбол ба Решфорд тавсия медиҳанд ки дастаашро иваз кунад. дигар шудани атмосфера ва ҳамдастагон карьераи футболбози ҷаҳони англисро метавонад ба самти дигар, ба самти хуб барад. берун аз Англия чандин дастаҳо ба маҳорати Решфорд бовар доранд ва зид нестанд ки Решфорд шарафи дастаро ҳимоя кунад. яке аз онҳо Барселонаи Испания ба ҳисоб меравад. католониҳо ба потенсиали бузурги Решфорд бовар доранд. гуфта мешавад ки аз ҳама маҳорати диққатҷалбкунандаҳо барои нилнориҳо ин универсал будани Решфорд дар ҳуҷум мебошад. яъне ӯ дар дилху мавқеи хати ҳуҷум метавонад дар як сатҳи хуб бозӣ намояд. мушкили Решфорд дар он аст ки ӯ аз соли 2016 то инҷонӣ футболбози дорои потенсиали бузург ҳисоб мешавад. кай ин потенсиал ба пуррагӣ маълум мешавад, ҳеҷ кас намедонад. ӯ ба синни 25 наздик мешавад, вале то ҳол Решфорд гуфта бозингари ҷавон ва дорои потенсиал фаҳмида мешавад. шояд сатҳи ӯ ҳамин аст ва аз ин болотар наравад. дар Каталония хуб дар мекунанд ки ин трансфер аз нуқтаи назари молиявӣ барояшон хеле душвор хоҳад шуд. худи футболбози 24-сола зид нест то ба сафи каталониҳо гузариш намояд. Эрлинг Холланд ба ҳар ҳол он дастаеро интихоб кард ки барояш пули бештар медиҳанд. то охир чандин даста барои ҳамлагари ҷаҳони Норвегия мубориза бурданд, вале то финиш ду даста расиданд: Реал Мадрид ва Манчестер Сити. дар ниҳояти кор Холланд Манчестер Ситиро интихоб кард. то ҳол ин расман нест ва ҷонибҳо ба қарори ниҳоӣ наомадаанд. ҷузъҳои охирини ин шартнома дар ҳоли анҷомёбӣ ҳастанд. дар ин бора сарчашмаҳои бисёр боваринок хабар медиҳанд. агар аз як тараф ба интихоби Холланд маблағи зиёди Манчестер Сити таъсиргузор буд, аз ҷониби дигар имконият кор бо Пеп Гвардиола ҳам хеле диққатҷалбкунанда ба назар расид. тибқи хабарҳо дар сурати омадани Холланд ба даста Гвардиола метавонад чанд соли дигар дар сафи манчестериҳо истад. дар коғаз омадани Холланд ба Сити хати ҳуҷуми шаҳриёро бояд хеле қавӣ кунад, вале ҳамаи мо таҷрибаи талхи Ибрагимиш ва Барселонаро дар хотир дорем. ҳамчунин осебҳои паёпаи Холланд ҳам шахсро ба андеша мебарад. ба пуррагӣ наметавон гуфт ки Холланд ба тактикаву фалсафаи Пеп туғри мегирад. варианти Реал ҳам зиёд гуфта мешуд. тибқи маълумоту Холланд аз Реал ба хотири формаи беҳтарини Бензима даст кашидааст ва бар он аст ки пас аз 2-3 сол ба сафи мадридиё равад. ин тавр бошад Холланд бояд худро топ ҳисоб накунад, агар ӯ аз рақобати солим бо ҳамлагари 34-сола тарсида бошад. шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом бориданам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал нождаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.